ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Ҳама каса ва бародаро хуш омаден як бор дигар ба канали мо. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинҳои хуб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун, мошин дилхоҳ намёбӣ ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд. Марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. Имо WhatsApp ҳастай ва мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. Мора зинда ва сарбаланд бошен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экранҳои шумо ҳастай бародаро. Навори имрӯзаро сар мекунем. Ҳама каса рафтем. Якум мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро. Chevrolet Lacetti соли барориш 2008 солай. Объем мотор боша 1.616, сӯзишворӣ боша бензину газай, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега камбудӣ, дард, айб надора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ёвон ва нархша боша гуфтесай 30,000 сомон. Ки бо рубли имрӯза мешавад бародаро 207,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзона мекунемша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Деюм мошини фурӯшӣ Daewoo Nexika соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензину газ, коробкаш механика. Мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора, камбудӣ надора, мотор, коробка ҳамаш 100%, ягон ҷош гуфта хай берунаш камтар меличи кор дора, тамом. Фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтестай 13,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 90,000 рубл бародаро. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора бо арзона мекунемша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон метавонед ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай Opel Astra F соли барориш 1995, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. Мошин гуфта ягон пусидагӣ надора, конкретна. Харидор боша гуфтай марҳамат занг занед, 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтарай ва нархша боша гуфтеса 30,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 207,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо муомила дора арзон мешавад. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Лайкзорро бародар фаромӯш накун ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1994, кузофи универсал, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензину газ, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, мега задагӣ пусидагӣ надора. Мошин мотор балоно 100%, ҳуҷҷатош 10 моҳи дига ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Ёвон ва нархша боша гуфтесай 20,500 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 142,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад. Бо маълумоти бештара ба тариқи телефон метавонам. Барои маълумоти иловагӣ дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Панҷум мошини фурӯшӣ Opel Astra F соли барориш 1997, кузофи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша бензини газ, коробкаш механика. Мошин гуфта ганда зурай, танировка 1 сола дора, хадавои мотор, коробкаш зурай, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. Айни ҳол мошин дар ноҳияи Сипитамен ва нархша боша гуфтесай 29,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад бародаро 200,000 рубл. Харидор аниқ боша гуфтай муомила дора арзон мешавад. алиш ҳам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Шашум мошини фурӯшӣ Lada Priora соли барориш 2010 сол, кузов седан, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензини холияй, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, гуфтай 100% фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештар нест. Айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дора ва нархша боша гуфтесай 28,000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 193,000 рубл. Харидори конкрет набоша гуфтай бо арзон мешавад. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Канали моро дастгирӣ кунед бародаро. Мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем.
ҳафтум мошини фурӯшӣ Opel Vectra B соли баррурӣ 1697 сол кузов седан авиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора мега соҳибаш 4 электропакет дора газу бензин ҳардуш кор мекунад фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай 27 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 187 000 рубл харидори аниқ боша гуфта бо арзон мешавад алиш ҳам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо ҳаштум мошини фурӯшӣ ҳастай ВАЗ 2107 соли барруриш 2002 авиё мотор боша 1.5 сӯзишворӣ боша бензини холӣ коробкаш механика мошина гуфтай ҳолаташ бад нестай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар ноҳияи Ҷалолиддин Балхи бародаро қарор дорад ва нархша боша гуфтесай 10 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 69 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад боқимонда суҳбат дар пеши мошин барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед наҳум мошини фурӯшӣ Mercedes-Benz V201 соли барруриш 1986 сол авиё мотор боша 2.0 сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора мотори сечка задагиай состояниш нормальниай документош 100% фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дора дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 20 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 138 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай марҳамат занг занед барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира худи соҳиби мошин дарёфт кунед даҳум мошини фурӯшӣ ҳастай бародаро Opel Combo соли барруриш 1996 кузови фургон авиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин газ коробкаш механика мошин гуфтай Texas Motors то моҳи августа ҳастай балонош 100% хадавоишам 100 мотор коробкаш 100 кузовиш тозай фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд ва нархша боша гуфтесай 27 000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем бародаро 187 000 рубл мешавад харидори аниқ боша гуфтай муомила дора арзонам мекунемча алиш ҳам мешавад вариантҳо дошта бошем гуфтай пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо 11 мошини фурӯшӣ Mitsubishi Lancer соли барруриш 1996 кузови седан мотор 1.5 сӯзишворӣ боша бензини газ коробкаш механика мошин гуфтай камбудӣ надора мотор коробка ай некси мондагем балонош нав акклиматорашам нав фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Турсунзода ва нархша боша гуфтесай 20 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 138 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад алиш ҳам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтара бародаро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед 12 мошини фурӯшӣ ҳастад ВАЗ 2110 соли барруриш 2006 сол авиё мотор боша 1.6 сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дора мега соҳибаш губка 100% хадавои 70% мотор боша 100% акклиматориш нав документҳо то моҳи октябр ҳастай до октябри 2022 дар Русия замок ҳамаш қоидавӣ фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша боша гуфтесай соҳибаш 18500 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 128 000 рубл харидори конкрет набоша гуфтай бо арзон мешавад барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан дӯстон ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед 13 мошини фурӯшӣ ҳастай Toyota Land Cruiser соли барруриш 1998 авиё мотор боша DV7 сӯзишворӣ боша газу бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора мега соҳибаш гази евро 4 задагиай фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нест айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанд қарор дора ва нархша боша гуфтесай 35 000 сомон ки бо рубли имрӯза мешавад 242 000 рубл харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мешавад алиш ҳам мешавад вариантҳо боша марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед ва дӯстони азиз дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад раҳмат ки навора то охира тамошо кардем зинда ва сарбаланд бошем бародаро дастгириро фаромӯш накунед бародаро мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем
تا навори оянда дар ҳар ки ҷой бошед худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.